бародарони азиз, инсонҳо аз роҳу равиши пайғамбароне ки ба онҳо фиристода шудааст дур шуда, аз корҳои баду ҳаром ва гуноҳу нофармонӣ даст накашиданд. аз ҳамин хотир ба сарашон бало ва мусибатҳои зиёде меомад. аксарияташон вақте ки бало ба сарашон меомад, аз пайғамбарони худованд итоат мекарданд, аммо вақте ки роҳат ва қудратманд мешуданд, боз муқобили пайғамбарон шуда бар зидди фармонҳо ва ҳукмҳои худованд зиддият нишон медоданд. бародарони азиз, дар Қуръони Карим худованд оиди чунин инсонҳо оят нозил кард дар бораи қавми ҳазрати Мусо. баъди вафоти ҳазрати Мусо вақти зиёде нагузашта, қавми ӯ боз ба замони ҷоҳилияту гуноҳ баргаштанд. ҳама гуноҳ мекарданд. аз ҳазрати Мусо ва фармонҳои худо онҳо рӯй гардонида ба гумроҳӣ рӯй оварданд. ҳамин тавр як подшоҳи золиме болои онҳо бо номи Ҷолут ҳукм фармо шуд ва ба онҳо ситам мекард ва ҳама аз ӯ итоат мекарданд. ин қавме ки аз амри худо берун шуд, Ҷолут молу амволашонро аз они худ кард, бисёрашонро нобуд сохт ва қисмеро барои ғуломдорӣ ба асорат гирифта истифода мебурду. онҳо ноилоҷ монданд ва дигар ҳеҷ чорае надоштанд. боз рӯ ба сӯи худованд намуда дархости пайғамбарро карданд. худованд боз барои он қавм пайғамбаре фиристод. ҷолут заминҳои он қавмро ишғол карда буд. назди пайғамбарашон рафта гуфтанд: аз байни мо як ҳукмдори оқиле интихоб кун, то бо фармони ӯ дар муқобили душман дар роҳи худо биҷангем. пайғамбарашон ба онҳо гуфт: агар ҷангидан бар зидди онҳо ба шумо фарз шавад, аз он метарсам ки боз нофармонӣ кунед. яке аз пешсафони онҳо чунин гуфт: мо барои чӣ дар роҳи худо намеҷангидем? хонаҳоямонро ишғол карда ва фарзандҳоямонро аз мо гирифтанд. дархости онҳоро паёмбар ва худо қабул карда, Толут гуфтани шахсро болои онҳо ҳукмдор карданд. онҳо гуфтанд: Толут болои мо чӣ хел ҳукмдорӣ мекунад? мо аз ӯ дида дар ҳукмдорӣ лоиқтар ҳастем ва ӯ як инсони бесарвату нодор аст. пайғамбарашон ин хел гуфт: бешубҳа ки худованд ӯро болои шумо ҳукмдор интихоб кардааст. илм ва қуввати ӯро зиёд намудааст. худованд мулкашро ба касе ки хоҳад медиҳад. лутфи худо бисёр беандоза аст, ҳаққашро медонад. бо амри худо Толут ҳукмдор интихоб гардид. бар зидди Ҷолут дарҳол як сипоҳ омода кард. аммо чун сипоҳ омода шуд, бисёре аз онҳое ки даъвои ҷангидан мекарданд ба лашкари Толут якҷоя нашуданд ва аз ҷанг фирор карданд. Толут ба аскаронаш вақте ки барои ҷангидан бо лашкари Ҷолут ба роҳ баромаданд, чунин гуфт: бидонед ки худованд шуморо дар пеш бо як дарёи имтиҳон мекунад. аз он дарё касе об бинӯшад, аз ман нест. ҳар касе аз он дарё об нӯшад, аз ман нест. танҳо шумо метавонед ки аз он дарё як каф об нӯшед. ҳамин қадараш иҷозат дода шудааст. Толуту сипоҳаш вақте ки бар зидди душманон ба майдони ҷанг равон буданд, дар ҳақиқат аз пешашон як дарёе баромад. аскарҳои Толут он замон аз ташнагӣ бетоқат шуда буданд. Толут ба онҳо дубора гуфт: амри худоро ба ёд оред. аммо аксарияти онҳо фармонбардорӣ накарда оби бисёр нӯшиданд. Толут ва онҳое ки ба худо имон доштанд, фармонро ба ҷо оварда як каф об нӯшида аз дарё гузаштанд. вақте ки аз дарё гузаштанд, нафароне ки нофармонӣ карда оби зиёд нӯшида буданд ва имони заиф доштанд, Ҷолут ва лашкари 100,000-раи ӯро дида ба ҳарос афтиданд ва гуфтанд: мо дар муқобили лашкари бузурги Ҷолут тавқати истодан надорем. аскарҳое ки имони қавӣ доштанд аз Толут бе ҳеҷ тарсу ҳарос фармонбардорӣ карда сухани ӯро ду намекарданд. ба зинда шудани баъд аз марг онҳо имон доштанд ва аз лашкари 100,000-раи Ҷолут натарсида чунин гуфтанд: лашкари душман шуморааш хеле зиёд аст, аз мо бошад хеле кам аст, аммо бо изни худо мо ғолиб мешавем. аллоҳ ҳамеша ҳамроҳи собирон аст. ниҳоят ду сипоҳ рӯбарӯ шуданд. лашкари Ҷолут мисли мурча меҷунбиданд, шумораашон бисёри бад буд. агар
дар ин ҷанг лашкари Толут мағлуб мешуд, аз ному нишони дин ягон чизе боқӣ намемонд. майдон ба мушрикҳо мемонд. муъминоне ки дар муқобили аскарҳои ҷолут буданд, даст ба дуо бардошта гуфтанд: эй Парвардигор, бар мо сабру суботро насиб бикун, имонамонро мустаҳкам бигардон ва дар муқобили лашкари кофирҳо моро кӯмак бикун. замоне ки ду сипоҳ рӯбарӯ шуд, сарлашкари кофирҳо ҷолут ба майдон баромад ва садо зад ки кадоме аз шумо бо ман як ба як меҷангед. ҳеҷ кас ҷасорати дар муқобили ҷолут баромаданро надошт. ниҳоят дар муқобили ҷолут аз байни қавми Толут ҷавоне ки соҳиби имони комил буд, йигитбачае ба майдон баромад. номи он ҷавон Довуд буд. ҷаноби ҳақ баъдан ба он ҷавон пайғамбарӣ ва ҳукмдорӣ насиб кард. ҳазрати Довуд. дар муқобили ҳазрати Довуд душмани беимоне ки даъвои ноҳақ дошт, золим буд ва сарлашкари золимон буд, ҷолут баромад. ҷолут вақте ки дар майдон ҳазрати Довудро дид, бо чашми паснигаре ки дошт ӯро хурд шумурд. аз як тараф бо либосҳои оҳанине ки дар бар дошт ва аскарҳояш ҳайрон ба ӯ менигаристанд, ҷолути бутпараст, ва аз тарафи дигар ҷавоне ки дар дасташ танҳо банд ва сангҳое мавҷуд буд, ҳазрати Довуд. ҷолути девҷуса ба ҳазрати Довуд бо ғазаб ҳуҷум кард. Довуд ба худояш паноҳ бурда, даст ба камар карда як сангро гирифт, онро ба дубанда гузошта ва ба пешонии ҷолут нишон гирифт. мунтазир шуда ва бо номи Худованд бандро тоб дода партофт. санг омада рост ба пешонии ҷолут зад ва он ҷолуте ки бузургҷуса буд дар он ҷо ба замин афтида мурд. ҳалолаш бод ҳазрати Довудро, қурбонаш шавад. муъминон бо шавқу рағбати зиёд ва бо ғайрат меҷангиданд. мушрикҳо бошанд ҳайрон шуданд ки чӣ шуда истодааст. ҳамаашон пароканда шуданд ва дар кӯтоҳтарин муддат мағлуб шуданд. Толут ва инсонҳои бо имоне ки ҳамроҳаш буданд, пирӯзии бузургеро ба даст оварданд. ҳазрати Довуд ҷолутро кушта ва қавми Толут он ҷо ғолиб гардиданд. бидонед ҷамоати муҳтарам, аз ин қисса дарсе ки бояд гирем ин аст: кофирҳо чунон пурқувват бошанд ки ҳатто кӯҳҳоро шикоф кунанд ҳам, аммо соҳиби қуввати асосӣ танҳо Аллоҳ аст ва шартҳо ҳар қадар ки пурпечу тоб набошанд, худованд танҳо имондоронро ёрӣ мекунад. худованд дар муқобили золимҳо мо мардуми муъминро қувват ва ҷасорат насиб кунад. Амин. агар дар роҳи худо бошем, ҳар мушкиле ки пеш ояд, дарёҳо, баҳрҳо, уқёнусҳо пеши роҳамон барояд, бо изни худо монеъ намешаванд. худованд барои мо ҳазрати Довудро имонашро ва ҷасораташро насиб кунад иншоаллоҳ. Амин. худованд миллати моро аз ношукриву нофармонӣ нигаҳ дорад ва дар роҳи ҳақ мустаҳкам буданро насиб гардонад. Амин. худованди таоло инсонҳои хоинеро ки чӣ дар дохили ватан чӣ берун аз ватан қарор доранд, несту нобуд гардонад иншоаллоҳ. Амин.